Халқ ина маълима биҷада шишта. Салом, халқи қарина. Ва худо қасам, ай зиёд бо дар дарун истодагия, ай зиёд бо дар даруна. Ҷа шиштем, як хелиш 2 сутка шид, 3 сутка шид, дарун истодагиям. На туалет дуромада метавонанд, на иҷа ҳам пул рӯй мекунем, инҷа харид мекунем, рӯй мекунем, тамом. Худована гуфтем, ки як қимат накуна, ки ҳурма накуна. Мора ҳамин ҳам химан гуфт када истодам, дани мара гирифтан, ФСБ рӯй кардам. ФМС не. Агар ФМС рӯй мекардан, кай ФСБ прямо рӯй кардам. О, ман ягон сол ғайриқонунӣ кор накардам ҳамин. Ҳам мерафтам 3 моҳ ку, агар успел накардам, меомадам граница. Чиз мега, хаб мекунӣ? Не, ман яташ қатъиян меобдум, тахмат мекунам, мебарам. Аввал касеро ҳам ФМС биқапам, ротатсия кунад, суд мекарданд ё як ҷороӣ мекарданд, як гала ҳуҷҷат мекарданд, ягон чи напурсид. Гуфтум, ягон аснад. Иншоллоҳ. Не, ки мегзарад, или ки пура ки мегзарад, ман картам абту. Сумша все равно гирифта наметавонам, 10 000 дорам. Э, ура приложение дори, ака, метавонӣ перевод кунӣ. Чӣ ба? Э, айна ҳамҷа мешава? Айна ҳамҷа мешава? Приложение ша дорӣ дар телефонат? Нашду. Чӣ ба намешава? Э? Ҳози мо каде сабдем, ҳамҷа перевод меревод. Не, оли успеть кардаги нест, ман метавонам. Ӯ мега, хеле хуй та наметуна, мега ҷавоб наметиҳ, мега то ягон мошина боша ё ки ягон кас агар ба талаб гира документои мошинша, мо мошино сурат мегирем, ин мега мебарад, баъд ёфтем ягон мошин роӣ кунем. Хеле просто ӯ ҳози мега, охир мега, мо ҷавобгар мешавем, мо бояд мошин. Ё ака, бояд ҳисоби худшон ба фикрам бояд равон кунанд, на? Не, не, мо бояд агарданшон собит кунанд. Ҳозир ина мераванд, мега ки ин одам дар ина роиш кунем, ина документош, ина документои мошина, номрои мошина, суолшон кардем, масалан, ё дигар ин гап намешавад. Ҳозир мега, мо просто так хеле шум кара наметунем. О, мега ки бидай ини ӯзбекистониёро, мега, роӣ кардем, чӣ проблемае кардаянд, бо ино худ проблемашон дохтан, масалан, баъзан хеле ҳушон кардан. Ё бояд ягон одам да ҷавобгар бошад, ин одам да спордем. Любой кас мега, ҳозир даже ба талаб гира, мега, мо мебарам документои мошинша, че мегам, ҳайли ҳуш метем, тамом, хутун баъд роишон кунем. Не ки охи ки ҳозир мо мегум, мо будром бирам, баъд чӣ хеле мешава? Мо исти Ҳамро. метавонем. Хеле як нафар, як нафар ҳар мошинда намемонанд шона? Мемонам. Нафаҳмидам. Як нафар, як нафар ҳар мошинда мемонад? Не, хеле дига фарқ надора. Ҳам як кас ба гардан мирад, я чӣ хеле бибара? Хеле бирам, дига чун мебинам, рафтан мегирам. Просто уан хай уан фаҳмидан дар кор, масалан, оз мерам, мепурсам, мега, роӣ кардем, о ку мошин, сурат, о ягон ҷора сохранить мекунанд. Барои чӣ мерем шумо? Барои чӣ мерем? Медонем, ки вазъият безеба. Иштагира мирдест. Э, бачаҳои нормальные, хеле нормальные. Мерем. Хай, акунам хеле омӯхта шудем, ҳамунҷа мерем. Набоша ҳам 500 сум, 200 сум дар Тоҷикистонам кор кунем, мешавад ки ҳам такси ҳам кор кунем, 200 сум кунам, 10 000 ҳамо. Ман пеши ворота шудагим, тамом, мега, рафтам, гуфтам, чӣ савед мете, бидроем ё надроем? Мега, ҳаминҷа ҷо шудаги, чӣ хеле, мега, ҷом сода пака, ҳамунҷо бидрои, мерай, хеле кучок да мести, мега, не туалета, не ячи. Рост мега, ҳамунҷа 200 нафар. Исо омада метонӣ. Метонем, акун хеле коғаз менависӣ, ба як рӯз очрат мегирӣ, ба ҳаминҷа бесез пака, мега, ку ячи ягон се ҳал мешидаги. Рост, рост. Задид мекунем, мерем, тамом нашуд. Э, бача, мерем бо ҳам, Исо.